салом шунавандагони азиз, нашри хабари ин соатаро бо муҳимтарин тафсилоти хабарҳои рӯз дар рӯи мавҷи радиои муҷирад дар барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз мешунавед. рӯзатон хуш бошад ва дар 10 дақиқаи баъди мо шуморо бо хабарҳои тоза ошно месозем. моро ҳамроҳӣ кунед. ёздаҳ рӯзи зиндагӣ дар минтақаи бетараф дар мобайни сарҳади Русия ва Гурҷистон. Як шаҳрванди 25 солаи Тоҷикистон ки нахост дар гузориш номуносабашро дарҷ созем ба бахши хабари радиои муҷирад иттилоъ дод ки ӯ таи 11 рӯзи охирро дар минтақаи бетарафи байни сарҳади Гурҷистон ва Русия гузаронидааст. мусоҳиби мо гуфт ки ӯ мехост ба воситаи нақлиёти калони боркаш ки дар он нақлиёте ки аз амрико барояш равона намуда буданд қарор дошт ва ба воситаи Русия ба Гурҷистон ва аз он ҷо ба Тоҷикистон равад, аммо чаро маҳз бо тариқи Гурҷистон сафар намудан ба Тоҷикистон ба мо низ норӯшан боқӣ монд. ӯ афзуд ки баъди сарҳади Русияро убур кардан дар даромадгоҳи сарҳади Гурҷистон марзбонони гурҷӣ ӯро бо баҳонаи мушкил доштан дар онҷату бозпас ба Русия гардониданд. вай 27 феврали соли ҷорӣ аз Тоҷикистон ба Русия омада буд. сабаби роҳ надоданашро ба ҳудуди марзиву маъмурии Русия сарҳадбонон имрӯз дар рӯйхати шахсони мамнӯъҳоро қайд карданд. вале вақте ки ман гашта ба сарҳади Русия аз Гурҷистон омадам, дар ин ҷо низ маро роҳ надоданд ки вориди Русия гардам. ман 11 рӯзро дар ҳавои сар дар минтақаи бетарафи байни сарҳади Русияву Гурҷистон сафарӣ кардам. нақлиётҳои роҳгузар ба ман ба қадри имкон ғизо медоданд ва ҳамин гуна шуд ки раҳбари ҷамъияти тоҷикони Владикавказ Арсен Худододов ба кӯмаки ман шитофт ва тавонист маро аз ин мушкилӣ наҷот диҳад, гуфт ин мусоҳиби мо ҳангоми суҳбат бо бахши хабари радиои муҷир. раҳбари ҷамъияти тоҷикони ба номи ҳомир дар Владикавказ Арсен Худододов мегӯяд ки тавонистанд бо музокироти бардавом байни мақомоти марзбонӣ ва ҳифзи ҳуқуқи ин минтақа барои ворид гардидани ин шаҳрванди 25 солаи Тоҷикистон ба ҳудуди марзиву маъмурии Федератсияи Русия розигӣ ба даст оранд. ин нафарро мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва сарҳадбонӣ аз минтақаи Владикавкази Русия то ба фурудгоҳи Домодедовои Москав ҳамроҳӣ карданд ва аз фурудгоҳи Домодедовои Москав тариқи тайёраи ширкати солаи ҷавони 25 солаи тоҷикистонӣ аз Москав ба Душанбе интиқол дода мешавад. мавзӯи дигар аз Русия ба Тоҷикистон меравем. таҳаввулоти ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро мустақиман мешунавед. Бонки миллии Тоҷикистон қурби евро ва рубли русиро барои имрӯз 17 декабр дар кишвар нав кард ва тибқи қурби нав евро дар баробари пули миллии сомонӣ якбора якчанд зина боло рафт. ҳамин тариқ 1 евро имрӯз тибқи маълумоти Бонки миллии Тоҷикистон 13,77 сомонӣ арзиш дорад. зимнан як рӯз қабл 1 евро тақрибан 13,73 сомонӣ арзиш дошт. дар ҳамин ҳол қурби долларе ки Бонки миллӣ муқаррар кардааст арзиши худро тағйир надода барои 1 доллари амрикоӣ 11,30 сомонӣ устувор муайян карда шудааст. аммо асъори рубли русӣ то ҳол дар ҳолати шинокунанда қарор дорад ва дар тӯли ҳафтаи ҷорӣ аввал як нуқта коҳиш ёфт ва сипас дубора боло рафт. имрӯз 1000 рубл дар Тоҷикистон ба 153 сомонӣ баробар шуд. дерӯз рубли русӣ ба 154 сомонӣ баробар гардида буд, гарчанде ки он чанд рӯзи қабл дар доираи 153 ва 153,5 сомонӣ арзиши худро нигоҳ медошт. бонки миллии кишвар хотиррасон мекунад ки ҳама гуна амалиётҳои асъорӣ бояд дар бонкҳо, филиалҳои онҳо, нуқтаҳои мубодилаи асъор ва терминалҳо анҷом дода шаванд ва вайрон кардани ин талаботҳо ҷазои маъмурӣ ва ҷиноиро дар пай дорад. дар Тоҷикистон мемонем. хабарҳои ин соатаи Тоҷикистон ва ҷаҳонро дар нашри навбатӣ барномаи иттилоотии хабарҳои рӯз шумо рӯи мавҷи радиои муҷир мешунавед. барномаи рушди Созмони Милли Муттаҳид ва Федератсияи Русия барои рафъи оқибатҳои манфии пандемияи коронавирус дар Тоҷикистон $2 миллион ҷудо мекунад. дар маросими ифтитоҳии лоиҳа муовини вазири рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии Тоҷикистон Абдураҳмонзода, сафири Русия дар Тоҷикистон Игор Лякинфролов ва намояндаи доимии барномаи рушди Созмони Милли Муттаҳид дар Тоҷикистон Пратиба Меҳта ширкат варзиданд.
русия тасмим гирифта аст ки созмонҳои ҷамъиятии русияро дар соҳаи рушди соҳибкорӣ ва ташаббусҳои ҷавонон ба лоиҳа ҷалб намуда инчунин дастгирии коршиносонро таъмин намояд, гуфтааст Игор Якинфралов зимни суханронӣ дар чорабинӣ бахшида ба оғози лоиҳаи мазкур. ҳадафи он мусоидат ба ҳифз ва рушди фаъолияти иқтисодӣ дар вилояти Суғ дар шароити душвори пандемия ва чораҳои маҳдудкунандаи ба он алоқаманд мебошад, гуфтааст дипломати рус. илова гардидааст ки нақшаи муҳим дар ин лоиҳа ба роҳ мондани муколама байни сокинони минтақаҳои Тоҷикистон, Қирғизистон ва Ӯзбекистон барои рушди ҳамкориҳои наздимарзӣ гузошта шудааст. лоиҳаи нави Барномаи Рушди СММ мусоидат дар ҳалли таъсири иқтисодии COVID-19 тавассути баландбардоштани сатҳи некуаҳволӣ, имкониятҳои шуғл ва ҳамкориҳои минтақавӣ дар водии Фарғона барои солҳои 2021-2023 пешбинӣ шудааст. дар ҳамин ҳол хабаргузории Спутник Тоҷикистон менависад ки саҳми Русия дар ташаббусҳои шабеҳ дар Тоҷикистон аз соли 2014 тақрибан $15 миллион ташкил медиҳад. татбиқи онҳо якчанд сад ҷойҳои кориро фароҳам оварда, зиёда аз 15,000 нафар малакаҳои соҳибкорӣ ва касбии худро сайқал доданд. идомаи нашри хабарҳои рӯз аст. бармегардем аз Тоҷикистон ба Русия ва ширкатҳои сохтмонӣ иҷоза дода мешавад ки муҳоҷиронро муташаккилона ба майдонҳои сохтмонӣ дар ҳудуди марзӣ ва маъмурии Федератсияи Русия новобаста аз маҳдудиятҳои пандемия ба кор ҷалб шуданд. вазорати сохтмони Русия пешниҳод кард ки барои воридоти муҳоҷирони корӣ дар бахши сохтмон танҳо ба ширкатҳо иҷоза дода шавад ки ташхиси муҳоҷиронро аз коронавирус ба расмият даровардани суғуртаи тиббӣ ва таъмини шароити будубоши онҳоро бар ӯҳда мегирад. таклифҳо дар бораи вуруди сода карда шудани муҳоҷирон аллакай ба ҳукумати Русия пешниҳод шудаанд ки ҳоло аъзои ҳукумат онҳоро дар баррасии худ қарор доданд. аслан тамоми масъулият барои коргарони хориҷӣ пешниҳод карда мешавад ки ба дӯши ширкатҳои сохтмонӣ гузошта шавад. онҳо бояд ҷои истиқомати доимии муҳоҷиронро муҷаҳҳаз кунанд, онҳоро ба қайд гиранд ва муносибатҳои меҳнатиро ба расмият бароранд. патент барои кор дар Русия низ дар ин давра аз муҳоҷирони корӣ талаб карда мешавад. пешниҳодҳо аз ҷониби вазорати меҳнат, вазорати корҳои дохилӣ ва мақомоти Роспотребнадзор тасдиқ карда шуданд. طبق معلومات وزارت ساختمان روسیه تا 1 دکمبر 50 منطقه این کشور علاقه درخواست خود را برای قانع ساختن 190,000 بیناکاران به این وزارت پیشنهاد نمودند. پیش از همه کارگران یا خود مهاجران کاری از ازبکستان، تاجیکستان و اوکراین نمی‌رسند. تاکید می‌کنند در وزارت ساختمان روسیه. همزمان شهروندان روسیه که در خدمات‌های شغل مهنت محل زیست خود همچون بیکار ثبت نام شده‌اند برای کار در میدان‌های ساختمانی شتاب نمی‌کنند، بگوید معاون رئیس حکومت فدراسیای روسیه م.خуснуллин. با گفته او از اول سال مزد میانه بیناکاران در روسیه از 50,000 تا به 80-90,000 روبل افزایش شد. م.خуснуллин ادعا دارد که 1.5 میلیون مهاجر در دوام 6 ماه سال روان روسیه را ترک کردند که این روند تناسب نگران کننده را به وجود آورده است. و در آخر یک خبر دیگر نیز از قسمت اروپا داریم. از روسیه بیرون می‌رویم. نمایندگان دائمی 27 کشور عضو اتحادیه اروپا در این سازمان بین‌المللی توقف کردند که تحریمات اقتصادی علیه روسیه را باز 6 ماهی دیگر تمدید کنند. سفیران تنها با موافقه رسیدند که چاره‌های محدودکنی را تا 31 ایول سال 2021 تمدید کنند. آمده است در شرح این خبر در دفتر مطبوعات اتحادیه اروپا. یادآور می‌شویم که قبلا تحریم‌ها علیه روسیه تا 31 ژانویه سال 2021 عمل می‌کردند. تحریم‌های اروپا منجمد ساختن دارایی‌ها و جاری کردن محدودیت‌های روابط را برای شخصانی که با خط تحریم‌ها داخل شده‌اند در بر می‌گیرند. همزمان پیش‌بینی شده است که تشکیلات‌های دولت‌هایی که تحریم‌ها جاری کرده‌اند رابطه‌های تجارتی را با اشخاص و مؤسسه‌های با خط‌های داخل شده ممنوع همراه کردن نمی‌توانند. محدودیت‌ها از جانب ایالات متحده آمریکا، اتحادیه اروپا، استرالیا، زلندی نو و کانادا جاری کرده شدند. در چاره‌بینی‌های روزنامه‌ای خود روسیه ورود چند نفر از اتحادیه اروپا، ایالات متحده آمریکا منع کرد و اینچنین با انتقال بعضی نمادهای محصولات کشاورزی، اشیاء خام و خوراکواری و اینچنین یک قطار مال‌های دیگر
эмбаргои худ маҳдудияти муваққатӣ гузошт. қаблан сухангӯи вазорати корҳои дохилии вазорати корҳои хориҷии Русия Мария Захарова қайд карда буд, ки Москва бурҳои Иттиҳоди Аврупоро дар бораи зараровар будани ин равиш ҳушдор додааст, аммо ин созмон пешниҳодҳоро сарфи назар кардаанд. хабарҳои ин соата буд дар рӯи мавҷи радиои муҳоҷир. саломат бошед.